салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. ононе пайваста бо мо ҳастед, навораи моро тамошо мекунед. барои чӣ гоҳ аҳён шаб навор эфир мекунам? рӯзона антеннаҳо беҳад суст аст. айни ҳол низ аз як хизмати мардум омадам, ана дар як маърака будам, омадам, хостам бо шумо як вохӯрӣ кунам. дар чӣ мавзӯъҳо хостам ки эфир карда бошам? яке аз мавзӯъҳое ки ман мехостам дар эфири худам гуфта бошам, бисёр одамҳо ҳамин бузкашии деҳаи чорбоға интизор ҳастедон. бисёр одамҳо маблағҳое ки барои реклама кардани аспҳо, барои реклама кардани паҳлавонҳо саҳмгузорӣ карда буданд, маблағҳо дар дасти мо истодааст. барои чӣ ҳамин бузкашие ман дер парофтам ё напарофта истодам? мехоҳам ки дар бораи инқадар сабру тоқате ки кардед, боз як муддати кӯтоҳа ки дигар тоқат мекардед, сабр мекардед. як масъалае ҳаст ки намехоҳам ки дар байни омма гуфтан, аммо ман фикр мекунам нашуда истодааст. рӯзҳои наздик агар ҳамин муаммо ҳал нашавад, ман ҳатман сабабашро мегӯям ки барои чӣ дер парофтам ё ин барои чӣ напарофтам, кӣ сабаб шуд, чӣ сабаб шуд, чӣ мавзӯъ буд, чӣ муаммое дар байн буд ки ман ҳамин корро накарда истодам алҳолия. ба ҳамин хотир шумо аудиторияи ман, шумо як бародарои ман ҳастедон, дӯстои ман ҳастедон. он инсоное ки мана ба бародарӣ қабул кардед. канали мо ки на барои лайк асту на барои ягон хел фоидаҳои калон аст, танҳо барои дӯстиву рафоқат. ҳар як кӯҳе ки рафтем, ҳар як деҳае ки муаррифӣ кардем, пешакӣ ё пас аз навор гуфтем ки моро ба дӯстиву бародарӣ қабул кунед. ба ҳамин хотир онҳое ки дар атрофи мо ҳастедон, шумо бародарои мо ҳастедон, шумо дӯстои ман ҳастедон, шумо бояд ки мана дуруст фаҳмед. ба ҳамин хотир камаке ки дигар сабр мекунед. аспдорои муҳтарам, паҳлавонои муҳтараме ки дар деҳаи чорбоғ намоӣ кардед, ё ин ки мухлисони ҳамон паҳлавонону аспҳое ки дар деҳаи чорбоғ паҳлавониву қаҳрамонӣ нишон доданд, камаке ки дигар сабр мекунед. агар инҷо як ду мавзӯе ҳаст ки умуман намехоҳам ки дар бораи ҳамон мавзӯъ ҳатман гап занам, зеро ки шояд ба иззати нафси касе мерасам, ба иззати нафси чизе мерасам, аммо косаи сабр лабрез шуда истодааст. рӯзҳои наздик агар бинем бо ҳамин хел беписандӣ карданд, боз ҳамин хел ҳамин идома ёфт ҳамин кору рафтори баъзеҳо, ман худохоҳ сабабаш ки барои чӣ ё напарофтам ё дер парофтам, ҳамаша подробно хушрӯ карда гуфта метиҳам. ягон ҷои тарсу ҳарос нест. ин мавзӯъ ҷанба аст. дуюм мавзӯе ки ман эфир кардам, бовар кунед, ҳамон тӯйҳое ки мо гирифта будем, ҳоло ҳам ҷанбаст карда супоридагӣ набудем. ман имсол кадом деҳаҳоро дар назар дорам ки рафта навор мекунам, ба сокинони ҳамон деҳаҳо муроҷиат карданӣ будам, зеро ки мо хелоҳо мушкилӣ мекашем дар мавзӯи оне ки ҳамроҳ мекобем, маълумот ҷамъ мекунем, дар бораи деҳаҳо кофтуков мекунем. ҳеҷ кас ба мо ҳамроҳӣ намекунад. кори мо ки як кори бефоида аст, як кори вақтгир аст, як коре аст ки фақат тамошо карданаш лаззат шояд ки баранду, аммо дар бари мо будан дар вақти меҳнат, дар вақти хароҷот, дар вақти расход, дар вақти равӯбиё ҳеҷ кас намехоҳад ки дар бари мо бошад. ба ҳамин хотир бисёри деҳаҳое ки мо рафтаву навор карда мебиёем, баъдан эрод мегиранд. ин мондааст, ким ки хизмат карда буд, ин нагуфтагед. фақат аз ҷиҳати эродгириҳо аз мо хафа мешаванд. ба ҳамин хотир якчанд деҳае аст ки имсол дар назар мо дорем ки мо онҷо бояд ки сафар кунем, дар борааш маълумот ҷамъ кунем. ана ин яке аз он эълонҳое буд ки пешакӣ ман мехостам ки номи деҳаҳоро гирам ва сокинони ҳамон деҳа ҳар касе ки мехоҳаду хоҳишманд аст бо мо ҳамроҳ шавад, бо мо маълумот ҷамъ кунад. ана мешавад як чизи пухтаву лунда дар сомонаҳои интернетӣ дар бораи деҳаатон. деҳаҳои мадм, вашан, зеробод, искодар, вору, ғазза, хуб, ғазза, ғӯйтан. ана меқадар деҳаро ман дар назар дорам ки ҳамин сол равам дар борааш навор кунам. баъдан ман фикр мекунам дар бораи нақшаҳои оянда камакак агар маълумотиям, ноҳия ба ноҳия гашта ман шояд ки навор кардаву чӣ мекунам.
маълумот хоҳам дод. ин яке аз миссияҳо гӯем, яке аз рисолаҳое ки дар сомонаҳои интернетӣ ман дар назди худам гузоштам. Худо хоҳад аз уҳдааш мебароям бо дастгириҳои шумоҳон. ҳамин гуна аст умуман бародари азиз, ононе ки бозам мегӯм, ононе ки бузкашии чорбоғро интизор ҳастед рӯзҳои наздик, ё навори пуррааш мебарояд, агар ҳамн баъзе муаммоҳое ки гуфтам ҳал шавад, ё ин ки сабаби дер баромадан ё сабаби набаромаданашро шумо хоҳед фаҳмид рӯзҳои наздик. боқии сарбаланду хонаобод бошед. Як ҷаҳон ташаккур, зинда бошед, саломат бошед ки дар бари мо ҳастед. ман хелоҳо хурсанд ҳастам, бовар кунед. бешумо канали мо ҳичи, бешумо канали мо ҳичи. Акун камакак мегузарем ба нависҳоятон. салом, умед ва алайкум ассалом. ҷаҳон кани аз мегӯям савоб бошад. салому алайкум аз моғиён, аз амадака. салом бародари азизумиҷон, саломат бошед. салому алайкум аз номи бачаҳои Вашан. зинда бошедон. Вашана интизор шавед. Вашан дар борааш маълумот ҷамъ кунедтон, ҳамроҳӣ кунедтон. Ягон одаме ёбед ки мо ҳамроҳӣ хушурӯе нишон диҳад, навор кунем, хотира монад бародари азиз. Так, Нур Муҳаммад Ҳошимов, ассалому алайкум бобои умед саломатӣ. Хуб, як ҷаҳон ташаккур ако соҳибҷон. Салому алайкум. Алайкум ассалом бобоҷон. Салом алайкум. алайкум. интервюи ҷаҳон кай мешавад бародар? ҳозир мегӯям. бародар шумо кам намо шудед. Серкор бовар кунед ако. Салому алайкум. хуб ҳастед? Ва алайкум ассалом, шукр. канали Небаюз зинда бошед. салому алайкум. аз номи бачаҳои ноҳияи айнии Ёвон Сити саломат бошед ако. умед ба пеш. як ҷон ташаккур. Ассалому алайкум эҷон. чӣ хел бародари гиромӣ, саломатиё хуб. Музаффарҷон салому алайкум. Ровадин зинда бошед дӯстам. ба ҳар гуна одамон аҳамият надиҳед бародари азиз. Не, аҳамият наметиҳам, фақат дар ҷон расидосем баъзеҳо. ҷон обраи моҳиён ба кор надоранд мичи ҷаҳон кани аз мегӯм. умед бузкаши бедак кани. ва унҷо бедак не, чорбоғ буд ба фикрам. ман гуфтам ку сабаба шаяд як чанд рӯзи дигар тоқат кунед, мегӯям худо хоҳад. салому алайкум. чӣ хел шумо ако? салому алайкум ако. ман Шириншоҳ ёрӣ. салом аз Москва. зинду саломат бошед дӯстам. шумоам яке аз одамое ки ҳамун улоқи чорбоғ нигоҳ доред хиёлам. салому алайкум ако. умедҷон киштудак. саломат бошед дӯстам. салому алайкум аз моғиён ако. умед ҳастед микам намоку ҳамин ҷаҳо дӯстам. серкор бовар кунед, ганда серкор. так, саломи федератсияи резерв ман сафарбой. ин гапҳо ба хафа нашавед, ҷое ки кор ҳаст гап мешавад. Не, унҷа гап ба гап не, унҷа масъалаи мардию номардӣ ба гап. ҳоли ман худо хоҳад ҳисобашо намеёбам. шаби хайр дӯсти азиз. саломат бошед. саломат бошед аком. салому алайкум. умед нарзи қудус. салому алайкум. ада шумо назми акоҷон хуб ҳастед? коракотон аст? ватана ёд накардагед не? видеои шумо мо мухлиси шумо аз деҳаи ёрӣ. зиндаву саломат бошед. як ҷаҳон ташаккур. интервю аз деҳаи ёрӣ роҳҳоро асфалт кардозем бисёр хуб мешуд. вақт дар кор, имконият дар кор. бовар кунед ҳама кор ҳамтон намешавад. салом аком. азамат назм шумо. ман шумо шинохтам азамат ака. зинда бошед. умед ба пеш. ташаккур. аз бачаҳои вору. ана бачаҳои воруям пайдо шуданд. вору нақша ба ҳаст бародари азиз. ягон одам бошад гӯятон ҳамроҳ шаванд, кӯҳҳо ба танҳо намонем. тараф ажнабию хонагия. умед нарзиқи худованд нигаҳбонатон. як ҷон ташаккур. Абдураҳмон Маҳмудов. ҳама салом шогирд. як ҷон ташаккур муаллимҷон. так ширинҷо умед ако ки шумо дар ахир гӯсолаҳо аҳамият надиҳед. баъзе гӯсолаҳо аз сари худ рафтосенда ки ва шириншо ма аҳамият надоданам ба гап не, баъзеҳо гузарондасен. ха майли гап намегузарад. ман бойдод. салому алайкум брат. шумо назм ако як соат ба синимат кардагӣ монтаж карда метедми. занг занед, маслиҳат мекунем. Зиёратулло Ҷаббуров. дӯстам салом. тани танҳо ба чӣ нерӯ сифи шиканам. зинда бошед.
عبدالجانی جان امید دارد از یک بار دیگر سلام علیکم السلام. سلام علیکم امید شیرین نجیبیلی زرافشان سلام اینام زرین رود قزل ارزنده باشد. یک جان تشکر از عینی سلامت باشید. عینی دوستای عینیگی سلام. خوب مرمی و شام سلامت باشد. امان درگی ها سلام اکام زنده باشد. یک جان تشکر دوستان. محمد نعیم و بویداد سلام علیکم ملت و علیکم السلام. سلام علیکم شما از کاشانه انا زنده باشید دوستای کاشانه. نمبر چند 92 774 82 74 رقم های واتساپ دارم. لایک زیر کنید تا سلامت باشید. نیبیوسکا سلام سلام علیکم و سلام. میگه لایک اینام سیبریاک عد در زنده زنده باشی الهی جان. خیلی خرسند شدم وقتی که افیر با برآمده. یک جان تشکر اکای عزیز. نام عثمان سلام. سلامت باشن دوستم. کوروچ خیل سلامتی و ساز خدا و شکر. سلام علیکم از نیکنات. نیکنات ها انتظار باشد قسم سیمش هم برآمده از نیکنات. کوی چور برآمده مردیم هلاکی اغلق با رفتیم موشستان گذاشتیم. انتظار شوید امیدوارم خدا خواهد روزای نزدیک. کجا با ما دورنی ماشین خانه آمدیم یک افیر کردن خواستم کردم. میخوام که یک بار لگری نرز نار رفته سیم کنید. نفهمیدم راستی یا کجا بوده گشه. مروجون مرزوی سلام علیکم و علیکم السلام. اردوین نظر و مندر بید یک مهمان داری کنیم اکا انشالله انشالله. سلام علیکم و علیکم السلام. سلام هم باشه برده پیش. اوه فکر شما حسین جایکا حسین جانکا خوب هستید؟ کارتون است؟ موفقیت دوستان. زنده باشید. طرف یاوان چی؟ طرف یاوان رفتیم و همه نفسی و پرایدات سلام از نمور میتن مجنون همین سلام علیکم. 72 نفر تماشا داره. لایک کم ای دوستای من لایک بوده غم نتیدم حالا اینا همه خداشون صحت باشن لایکاشون هوا باور کنید سلامتی هاشون در کار اینا یا شکری بودگی هاشون نه. دوستان از کراسنیار سلام شما و یک جان شما با پیش از آمده که محمد بایداد همین دانه سلامه انا سلام علیکم فرزاد رحمت و سلام که میدادی شکر الله رحمت که سلامت باشه دوستان. که دهنی دریا گرید. ما رفته بودیم به فکرم موقعیان جایی نرفتگیم و نموند اگه با خطا نکنم نمیدونم. نمیخواهم که وقتی قیمتاتون نگیرم. شکری بودگی هاتون الهی پاتون خور نخلد عزیزای دل. یک دلی پررام هستیتون در گرد و اطراف های های کرده استیتون تنها نمانیتون. ما خدا خود از پی کار اکنون با کم کم منه با وقتی کوهگردی و دشت و دمنگردی شد از بری ما دور نرویتون. زنده باشتون. سلام علیکم قند زنید مجنون. یک جان تشکر. مجید و محمد الله عد در زنده. محمد جون چه شما ناز باشید ناز باشید عزیزای دل. شباتون خوش. پناهتون به خدا. خودتون احتیاط کنید. خداوند نگهبانی همه این مویو شما. یک جهان تشکر. هزار رحمت. امینه خونم اینی جهان نگفتم ها. آز میگم دیدار جهان بخشش آز میگم. احرار و سلام علیکم. من مخلص شما. من از امو ادرسمان دهه زرچشمه میشم. ده همویه برآوردن میتونید می ویدیو کرده تکلیف میکنیم. حتما میتونم. برای چی نه؟ برای ما آدمی تکلیف کننده در کار و برای ما آدمی همراه در کار دیگر مشکلی ندارد. تمام جوگیتون میرم فرقش نیست. این ویدیو به پیش. رجب بود با خون و سلام از مسکو زنده باشه. سلام میجون و علیکم السلام. شبتون بخیر شادی. هزار رحمت حسین جان که دیری جهان کایبه آز میگم همین دیودم برام دست آز میگم. شیرزون نیوژن سلام از یاری امید ویدیو. یک جهان تشکر. یک کوی پنجرود نوار کنید. پنجرود من نوار کردیم. تماشا کردنی شما موندگی دوستم. خودم اکوی شعباز از شهری مسکو زنده باشن. شعبازکه لایک در شیر سر سلامت باشید. خدا حافظ. من لایک سلامت باشید تا باز یک جهان تشکر دوستی عزیز. اینترویو جهان پهلوان گفتیتون من فراموش کردم جوابش دادن. ما رفتیم اینترویو گرفتیم به حد یک نواره خوب شد. برای چی نبرآمده ایستاده است؟ من
нахоста истодам ҷаҳонпаҳлавон як одаме ки намоёни ҳамин диёр акун ҳар як инсон як некбину бадбини худаше дорад албатта, аммо дар умум ҳамон одам номаш буромад. Ба ҳар ҳол як одами машҳури Водии Зарафшон аст. намехоҳам ки ҳамон навороша хому хатир барорам. мехоҳам ки як навори пухтӣ таби дили худам карда бошам. Барои ин баъзе маводое ман ҷаҳонакая гуфтам, рӯзҳои наздик бояд ки барои ман равон кунанд баъзе аксҳошон, баъзе ҳунарнамоиҳошон. Баъд вақт карда ҳамун чиёя солимое ки ҳамин сол кардану ман навор кардам, ҳамоное ман ёфта ҳамеша қайчи карда гирифтанам дар кор. Ин ҳам ту менамудуне ки беҳад бисёр вақт талаб мекунад. Агар хоҳем ки як чизи пурра шавад, пухта шавад, вақт талаб мекунад. Ман ки беҳад серкор ҳастам ва буровардан ду кара ду метавонем ки хому хатир бурорем, баъд мисол як умр мемонад, вай кора дуюм бор кардан намешавад. Ба ҳамин хотир маҷбурем ки сабр кунем. вай ҳамин он солиму ҳамин он видеоҳое ки ман улоқое ки ҳамин сол сиёмка кардам ва як коко карда ҷаҳона кофта бурбурра кашам вақт мегирад. ҳамон бошуда ман худо хоҳад ин чиза ҳаракат мекунам ки як чизи нағзи пухти пурри нағз шавад. ҳатман пешкашотон мекунам, тамошо мекунедтон. ҳатман ман медонам ки барои мухлисои ҷаҳонпаҳлавон як чизе ки деринтизор, мақсад мехоҳедтон ки ҳарчи зудтар бурод, не ки дер ояду шер ояд мегӯяд ку. ба ҳамин хотир нағз бурод беҳтар. ва чиби ки як бор мешавад ин коро. унҷа мо бо ду барнома кардем, ҳам бо падарашон, ҳам бо худашон. Ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки камакак пурратару пухтатар бошад, бо ҳамақадар беҳтар, таби дилтар мешавад. барои ҳамин вай кунем, интизор мешаведтон. вақт шуд, имконият ки шуд, ҳатман ман худоқад ҷаҳонпаҳлавона пешкаши шумо мегардонам. ҳатман саломи моя расонедон. Ҷаҳонгир Паҳлавони Фаробиба. дени нимишаб да куҷо акао. Ман дуни мошин дӯстам. атои омадам аҷо маърака доштам, дуни мошин омадам инҷа дидам антен сози вай кардам, эфирча кардам. шаботон хуш, панотон ба худо, худа поотон иле хор нахарад. як ҷаҳон ташаккур, саротон ҳама вақт баланд бошад. ва алайкум ассалом, панотон ба худо, шаботон хуш.